ассалому алейкум дӯстони азиз, умедворам хуб ҳастед. саҳар насиб боша голосои администраторои муҳаммадибой садриддин мемонам. ӯ одамое ки дастгирӣ мекунанд именно пифта, яъне назад запрещено аст дар ҷумҳурии Ислом как экстремизм, терроризм и дар Российской Федерации как экстремизм, терроризм. Голосоша мемонам чихел Муҳаммадибой Садриддин пишти парда қачон гап задеса ва чихел тайёршон мекунанд ки дар эфиро чӣ бинависен комментарияда именно зидди миллати тоҷик, ҳамватанони азиз. Ва барои Ҷалолбек, яъне бо кличкаи Сиган, уже кирташ пора каягияй, ужирнияйку, ҳамин изорша размерша наёфтесам. интизори видеошен дӯстони азиз, 4 рӯзе ки набудам дар шабакаҳои иҷтимоӣ, навиштем. Саҳар ишомтон метавонам чӣ навиштам ва кадом зинои боло пешниҳод кардем. ҳамат медонем ки Соқифаев чӣ коре кунад, мебурора ишон медиҳад. барое ки мо ҳақиқата гап мезанем, мо ояндаи миллата мехоҳем. ва голосои Бехатевии мошенника мемонам. чихел мегӯяд ки акои пишти тирмара ман дастгирӣ мекунам ва 3-4 банон бачаҳои кӯчаи сокинони Ванҷа дастгирӣ мекунам. Акашон мегӯяд. якҷон ташаккур дӯстони азиз, интизори видеоше. ҳамин яҳудо агар кор кунанд бигӯянд ки мо кор мекунем, валлоҳи қасаб қатъиян яҳудиё ман омодаам барои ҳамкорӣ кардан то ва сафороти бузургтарина дар Тоҷикистон сафороти Исроила омодаам барои додан. чӣ фаҳмидед? ман омодаам ки бо Исроил, бо Натаньяҳу ҳамкорӣ кунам, бузургтарин сафороти дунёро барам ба ҳамин Натаньяҳуро ман омодаам, ман розиам. алоқаи зидди дипломатӣ бо Исроил омодаи барқарор намудан.